дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон таҳти роҳбарии Раҳматулло Фузайлов дар бозии нахустини мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2023 дар гурӯҳи H бар тими миллии то 17 солаи Муғулистон бо ҳисоби 3-0 ба пирӯзӣ даст ёфт. Футболбозони навраси кишвари мо аз дақиқаҳои аввали майдондории тараддуду ташаббусро барои ворид намудани туп ба дарвозаи ҳамсолони муғулистонии худ ба даст гирифтанд ва ҳамин буд ки ҳисоб тавассути худгол боз шуд. Бозингари мунтахаби 17 солаи Муғулистон Итгел Балчиндорш дар дақиқаи 28-ум тӯбро ба дарвозаи дастаи худ ворид намуд ва ҳамин тавр наврасони футболбози кишвари мо бартариро ба даст гирифтанд. дар охири қисмати аввали майдондории Абубакр Сулаймонов шумораи голҳои наврасони Тоҷикистонро дар ин бозӣ ба 2 расонид. дар идомаи рақобат бозингари дигари тими миллии наврасони Тоҷикистон Шеравган Саидов ба натиҷаи ин дидор нуқта гузошта дидори мазкур бо ҳисоби 3-0 ба суди тими миллии футболи наврасони Тоҷикистон ба анҷом расид. ёдовар мешавем ки дар даври ниҳоии бозиҳои гурӯҳии мусобиқоти интихобии ҷоми Осиё 2023 мунтахаби наврасони Тоҷикистон рӯзи 9 октябр бо ҳамсолони худ аз Афғонистон бозӣ мекунад. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии Душанбе баргузор мешавад.